Бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҳаводорони барномаи сайёҳии варзишӣ. Инак чун ҳамешагӣ шоми чоршанбе барномаро бо ҷолибтарин хатсайри сайёҳати варзишӣ пешниҳоди шумо менамоем. Ба ҳамагон калимаи Искандаркул ошност ва шояд бисёриҳо ба ин минтақаи зебо сайёҳат карданд. Хатсайри навбати мо ба ин минтақа то андозае дар фасли тирамоҳ махсус хоҳад буд, зеро табиати Искандаркул дар ҳар фасл бо рангорангӣ ва боду ҳавои хоса меҳмононашро пешвоз мегирад. Роҳбалад Игор дар оғози сафар ба аҳли хатсайр дар бораи нақша ва хатти сайри сайёҳон дар мавзеи Искандаркул маълумот дода, инчунин якчанд нақлҳои ҷолиб аз таҷрибаи роҳбаладиаш ба сайёҳон нақл кард, ки фазои сайёҳатро бо ҷазобияти худ пур мекард. Раҳора ҳамроҳонамон бо садои мусиқӣ ҷур шуда дохили нақлиёт арғуш мерафтанд. Вақте расидан ба минтақаи Майхӯра, канори роҳ чунин манзараи барфпӯши кӯҳҳо намудор гардид, ки зуд диққати моро ба худ ҷалб намуда ба аксу навор гирифтан шурӯъ кардем. Дар ин ҷо бо хоҳиши сайёҳон нақлиёти мо қарор гирифт. Воқеан ҳам дар пасманзари кӯҳҳои барфпӯш акс гирифтан ва он ҳам ҳанӯз дар миёни фасли тирамоҳ хеле ҷолибу зебо ба назар мерасад. Аксҳои гирифташуда ҳамагӣ васфгари Тоҷикистони кӯҳсору барфпӯш буданд, ки ин ҷо барҷаста мушоҳида мешуд. Ҳамроҳонамон кӯшиш мекарданд, ки танҳо ва гурӯҳӣ аз ин сайёҳату ин минтақа аксҳои зиёди хотиравӣ дошта бошанд. Ҳамин тавр пас аз чандеи дигар роҳ рафтан тавассути нақби Истиқлол ба қисмати шимолии Тоҷикистон гузашта вориди вилояти Суғд шудем. Бинандагони азиз, инак пас аз тай намудани зиёда аз 100 километр роҳ дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд мо расидем ба ин минтақа, яъне мавзее ки аз ана ҳамин ҷо Искандаркул роҳаш аз шоҳроҳи асосӣ ҷудо мешавад ва ба тарафи чап мегардад. Ёдовар мешавем, ки дар барномаи навбатии сайёҳии варзишӣ як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ҳамроҳӣ мекунанд моро ва барномаи мо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Амиртур роҳандозӣ гардидааст. Моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. Меравем. Мо инак тавассути роҳҳои ноҳамвори кӯҳӣ ба сӯи Искандаркул ҳаракат мекардем. Аз ду тараф аз дур қуллаҳои сафедпӯши кӯҳҳои баланд ба назар мерасиданд ва сафедорҳои баланди баргҳояшон зарди тиллоранг ба ин зебоӣ зам мешуд. Дар нуқтаи баланде ки Искандаркул аз дур намоён мегардид, сайёҳон аз нақлиёт фаромада боз якчанд расмҳои шахсиву гурӯҳӣ гирифтанд. Дар пасманзари ин аксҳо Искандаркул хеле зебо менамуд. Сайёҳон аллакай аз дур шефтаи Искандаркул шуда буданд. Инак Искандаркул бо тамоми ҷаззобияти худ ҳамчун як ганҷинаи табиӣ дар қалби кӯҳҳо ниҳон бо тамоми салобат пеши чашми мо доман густурда буд. Мо ҳамин тавр вориди пойгоҳи сайёҳии Искандаркул шудем ва дар навбати аввал ба тарафи панҷчашмаи Искандаркул ҳаракат кардем. Ҳангоми қадқади соҳили Искандаркул бо нақлиёт рафтан, сайёҳон мафтун ва зебоии ин маконро хеле барҷаста эҳсос мекарданд. Ҳар лаҳзаро акс мегирифтанд. Искандаркул бо оби мусаффо ва нилобиаш ба назар чунон бузург менамуд, ки ҳатто ба чашмҳо намеғунҷид. Искандаркул кӯли зебои табиии Тоҷикистон яке аз ганҷҳои табиӣ ва фарҳангии кишвар ба шумор меравад. Бисёр достонҳои мардумӣ ва афсонаҳо вуҷуд доранд, ки пайдоиши номи Искандаркулро шарҳ медиҳанд. Гуфта мешавад, гӯё Искандари Мақдунӣ, ки дар кӯшиши забт кардани ҷаҳон ба Осиёи Марказӣ расида буд, бо лашкари худ ба ин минтақа омад. Бар асоси яке аз ривоятҳо Искандар дар ин мавзеъ истироҳат карда, дар зебоии табиати ин кӯли осмонӣ ва кӯҳҳои осмонрас беҳад мафтун гашт. Маҳз дар ҳамин марҳила номи Искандар ба кӯл дода шуд, ки то ба имрӯз боқӣ мондааст. Дар асл Искандар калимаи дигаршудаи Искодар буда, маънои минтақаи дар баландӣ воқеъ шударо дорад, яъне дар маҷмӯъ кӯле, ки дар баландӣ ҷойгир шудааст. Ва воқеан ҳам чунин аст. Он дар доманакӯҳҳои зебои Фон дар баландии тақрибан 2200 метр аз сатҳи баҳр воқеъ шуда, бар асари заминларза ба вуҷуд омадааст ва атрофашро кӯҳҳои баландтар аз 3-3,5 ҳазор метр аз сатҳи баҳр иҳота карданд. Ҳамин гуна сайёҳон саршор аз шавқи табиат ва ривоятҳои мардумӣ ба панҷчашмаи Искандаркӯл омаданд ва бо муҳити зебои манзараҳои нотакрори он шинос шуданд. Онҳо аз оби зулоли чашмаҳои асроромез, ки аз зери кӯҳ мебарояд, нӯш карданд ва бо завқ аксҳои хотиравӣ гирифтанд. Ҳар як чашма ин ҷо ба худ ном ва маънои махсус дорад, ки ҳар як ҷанбаи ҳаёти инсонро таҷассум мекунад, ба монанди чашмаи муҳаббат, сарват, зебоӣ ва ғайра, ки ҳар яке ривояти хоси худро дорад. Ин ҷо суҳбаткадаҳо бо нақшҳои зебо ва мисраҳои шеърии кандакорӣ шуда на танҳо ҷойи истироҳат, балки макони пайвастан бо фарҳангу таърих мебошад. Пас аз лаззат бурдан аз зебоиҳои панҷчашма, аҳли хатсайр қадқади соҳили кӯл роҳ паймуда ба истироҳатгоҳи Зумрад расиданд. Маҳз аз ҳамин ҷо инак мебоист хатсайри пиёдагардии мо ба дигар маконҳои тамошобоби Искандаркӯл оғоз мегардид. Дар навбати аввал мо ба самти кӯли Морон раҳсипор шудем, ки дар пушти ин теппаи бузург ҷой гирифтааст. Сайёҳон бо роҳи на чандон душвори кӯҳӣ ба болои теппа баромаданд. Вақте ки ин ҷо болои теппа қарор мегиред, пеши чашмонатон манзараи нотакроре ба Искандаркӯл ва гирду атрофи он кушода мешавад. Дарахтони тиллоранги тирамоҳӣ дар атроф ба табиат намуди ором ва ҳамзамон дилрабо мебахшанд. Сайёҳон мафтун аз ин манзараи беназир боз ҳам чун анъана аксҳои хотиравӣ гирифтанд. Бо табассум ва шурӯшавқи дил онҳо кӯшиш мекарданд ҳар як лаҳзаро чун хотираи зебо нигоҳ доранд. Пас аз поин шудан аз тарафи дигари теппа, манзараи дилрабо ва ороми кӯли Морон пеши назар кушода шуд. Ин кӯли мусаффо бо оби зулол ва тиллорангии дарахтони атрофаш манзараи хосае дошт, ки он бо зебоии беохири тирамоҳ омезиш ёфта буд. Обсабзҳое, ки аз дохили оби софи кӯл намоён мешаванд, ранги кӯлро тамоми сол сабзгуна нигоҳ медоранд, ки хеле ҷолиб аст. Ҳар як нафаси сайёҳон бо тамошои ин манзара пур аз эҳсосоти тоза ва гуворо мешуд. Воқеан ҳам кӯли Морон бо оби софу зулолаш ҳамеша барои ҳар меҳмоне, ки ба Искандаркӯл меояд, макони ҷолибе барои дидан аст. 40 сол боз ман дар орзуи дидани Искандаркӯл будам, дар орзуи ин макони афсонавӣ, ва ҳоло ман ба худам бовар намекунам. Ман дар ин ҷоям. Искандаркӯл дар паси ин теппа аст. Ин бошад кӯли Морон ном дорад. Ман бениҳоят хурсандам. Аз дидани ин табиати зебо дар ҳаяҷон ҳастам ва ман инро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳам кард. Минбаъд ман ҳамеша доимо Искандаркӯлро ёд меорам ва албатта Тоҷикистонро низ. Кӯли Морон қодир аст бо ҷаззобияташ ҳар сайёҳро ба олами оромишу хаёлот бурда, эҳсоси пайвастан бо замон ва маконро ато кунад. Ин макони зебо дар ҳар фасл ранги худро тағйир медиҳад, аммо дар тирамоҳ бо рангҳои тиллоӣ ва норинҷӣ бештар шукӯҳу шаҳомат пайдо мекунад. Сайёҳат ба ин макон ҳамагӣ як сафари кӯтоҳ аст, аммо хотире, ки бо худ хоҳед бурд, абадист. Мо аз Покистон ҳастем. Тоҷикистон яке аз кишварҳои зеботарин дар ҷаҳон аст ва дар ин ҷо инсонҳои меҳрубону хушсимо зиндагӣ мекунанд. Тоҷикон мардуми бениҳоят меҳрубону меҳмоннавозанд. Ин ҷо ҳамагон бо мо некхоҳу самимиянд. Мо айни ҳол ба Искандаркӯл омадем ва дар ин ҷо ҳар як макон зебою диданӣ аст. Боду ҳавояш ба Покистон монандӣ дорад. Ҳавояш гарму форам аст. Ба шумо низ таклиф мекунем, ки ба кишвари мо биёед ва ҳамин тавр хатсайрҳо миёни ду кишвар бештар шавад, хубтар мешавад. Мо ба чунин сайёҳат эҳтиёҷ доштем ва аз он ҳоло таассуроти хуб дорем. Ташаккури зиёд ба Тоҷикистон. Пас аз тамошо ва аксбардории хотиравӣ дар кӯли Морон, аҳли хатсайр роҳ ҷониби шаршараи овозадори Искандаркӯл гирифтем. Шаршара дар масофаи бештар аз 1 километр дуртар аз кӯл ҷойгир шуда, роҳи ба сӯи он мебурда бо асрор ва нотакрории худ касро ба ҳайрат меорад. Ин масир, ки қисман ноҳамвор ва пур аз сангҳои хурду бузург аст, дар ҳар қадам эҳсоси хосае мебахшад. Роҳ, ки қадқади Искандардарё тӯл мекашад, ҳар лаҳза бо садои ороми об ва манзараҳои нотакрори кӯҳистон эҳсоси пайвастагии бештарро бо табиат ба вуҷуд меорад. Дар ҳамин хомӯшии роҳ садои пурвалвалаи шаршара наздик гашта, гӯё моҳияти он роҳро пурра мекунад ва меҳмононро ба дидани як ганҷинаи дигари табиат даъват менамояд. Бинандагони азиз, инак ҳоло мо дар як минтақае қарор дорем, ки минтақаи сайёҳӣ аст ва ин ҷо ҳамасола ҳазорҳо нафар сайёҳон аз дохили хориҷи мамлакат меоянд ва бештарини сайёҳон, махсусан сайёҳони хориҷӣ, ин ҷоро, яъне шаршараи Искандаркӯлро ба шаршараи зебои Ниагара ташбеҳ медиҳанд ва сайёҳоне, ки ба ин ҷо мебиёянд, қисми зиёдашон ба расмгирӣ ва навор гирифтан машғул мешаванд, то як хотираи хубе аз ин минтақа дошта бошанд. Шаршараи Искандаркӯл дар байни сайёҳон бо манзараи хос ва зебоии беназираш шӯҳрат дорад. Сайёҳон аз майдончаи тамошогоҳ бо ҳаяҷон ба шаршара менигаранд ва кӯшиш мекунанд, то беҳтарин аксҳоро дар пасманзари ин мӯъҷизаи табиат бигиранд. Вақте об аз баландии зиёда аз 40 метр ба поён сарозер мешаваду зарраҳои хурдаш бо қувваи шамол ба ҳар тараф пош мехӯранд, манзараи аҷиберо ба вуҷуд меорад, ки барои ҳамаи меҳмонон ҷолиб аст. Лана, ки аз Беларусия асту муддати 15 соли охир ба ҷаҳонгардӣ шуғл дорад, таассуроти бардоштаашро аз ин макон чунин баён кард. Это моя 71-я страна. Ман нафаре ҳастам, ки бисёр кишварҳои дунёро гаштаам ва ҳоло бо омадан ба Тоҷикистон ин шумора ба 71 давлат расид. Хеле зиёд дӯстдори ба танҳоӣ саёҳат кардан ва муштоқи ошноӣ пайдо намудан бо одамони таҳҷоӣ ҳастам. Мақсади ман аз саёҳат кардан дар як муддати кӯтоҳ бевосита аз наздик бо фарҳанг, хӯрок ва урфу одатҳои минтақа шинос шудан аст. Барои ҳамин саёҳати ман фарқкунанда аст. Ман ба ин саёҳат барои он омадаам, ки бо мавзеъ ва одамон ошно шавам. Ҳоло бисёр хуб вақтамро бо тамошои ин макон гузаронида истодаам. Дар бораи шаршара бошад, ҳаминро гуфта метавонам, ки дар қатори шаршараи дӯстдоштаи ман Виктория, ки дар Замбия қарор дорад, ин дуюмин шаршараест, ки дӯсташ доштам ва ба ман писанд омад, зеро ҳоло он ҳанӯз бе дигаргунӣ дар ҳолати табиияш қарор дорад ва ин ҷо ҳам аз минтақаҳои аҳолинишин дур аст. Аз ин рӯ ин як ҷои хуб барои алоқаи бевосита бо табиат мебошад. Ҳоло эҳсосоти ман васф нашаванда аст. Слишком много цивилизаций, поэтому это почти контакт с природой. И у меня очень потрясающие чувства в данный момент. Пас аз дидани шаршараи Искандаркӯл, аҳли хатсайр ба истироҳатгоҳи Зумрад барои лаззат бурдан аз тамошои Искандаркӯл баргаштем. Истироҳатгоҳи мазкур бо хоначаҳои хурдхурд ва дарахтони зиёди атрофаш мисоли ҷангалзори хурдеро назди соҳили кӯл мемонад, ки басо ҷолибу дидани боб аст. Бояд гуфт, ки Искандаркӯл бо 3,5 километри мураббаъ масоҳат, 2,8 километр дарозӣ, аз 1,5 километр то 2,7 километр паҳноӣ, 172 миллион метри мукааб захираи об ва 741 километри мураббаъ ҳавзаи обғондораш яке аз кӯлҳои калонтарини Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Инак, бинандагони азиз, бубинед, ки фасли тирамоҳи зарини Искандаркӯл чӣ гуна намо дорад ва воқеан ҳам аз ин ҷо истода як манзараи хеле зебову дилфиребро дидан мумкин аст ва сайёҳон ҳам омадан замон ба ин ҷо ба расмгирию навор гирифтан машғул шуданд. Ногуфта намонад, ки Искандаркӯл яке аз кӯлҳои хеле зебоманзар ва маъруф миёни сайёҳони дохилу хориҷӣ мебошад. Тавре ки роҳбалад ба мо гуфт, чуқурии он беш аз 70 метрро дар бар мегирад. Айни ҳол сайёҳон ин ҷо як каме истироҳат мекунанд ва пас он сайёҳати мо ҳам ба ҳамин ба поён мерасад ва боз мегардем ба шаҳри Душанбе. Ҳамин тавр сайёҳати варзишии мо, ки ҳамроҳи гурӯҳи сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат аз тарафи ширкати сайёҳии ватании Амиртур ба Искандаркӯл роҳандозӣ гардида буд, бо бардошти як ҷаҳон таассуроту хотироти рангин ба поён расид. Агар мехоҳед ҳафтаи нави кориятонро бо нерӯи нав оғоз бикунед, пас ба сайри манзараҳои нотакрору дилфиреби кишвар бароед.